Бародарои ТикТок, лайкҳоро шапалоқшап кунем. Бародари ду бародар гуфт, ма кама дар ғарибием, гуфт, акам ра камера, гуфт, ҳоз ма камера мекунам. Ҳунам тай плаката де, ҳунам тай плакат таксии Заргара, таксии Заргар, таксии Қарабуло, нам тай плаката таксии Заргар, таксии Қарабуло тай плаката. Нахе рост миен, рост миен, нахе рост миен. Ози бегаҳ камтар бекор шудам, ки як камера кунем. Хе рост миен, бародаро, рост миен, хе медроин инҷа бозоре, мақсад медроин. Ша камера накунем. Яду бародар истодаги уҷа, он таксии Заргар, уна плюс 18, уна плюс 18, таксии Заргар, таксии Қарабуло намуҷа да. Бародаро, рост миенам, хе кӯчаи Баҳор, магазини акаи Сапон, ӯ бозори Фаровондам. Бародаро, уҷадам точка дорум, уҷа дукони 121, уҷа шогирдомай. Бозори Фаровон, дукони 121, уҷа шогирдомай. Мақсад, шогирдом алиш палиш намекунад, шумо пеши хидм битонем, биен, алиш болоиш сум, қарз, кредит бефоиз пеши хидм меем, бародари. На, мақсад, намиҷа да медуроем. Мақсад, ду бародари сага ҷо камера накисам. На, бародарои ТикТок, инамҷа да ҷои кори ма. Лайкҳоро шапалоқшап кунем, бародаро. Номерои мо 907 89 18 18. Дар паноҳи Худо бошед.